салом дӯстон, ман тасмим гирифтам ки имрӯз каме назар ба гапҳои бозингарони ПСЖ дар хусуси Роналду кунам, чунки медонам ин рубрика ба шумо бисёр писанд аст. имрӯз мо мефаҳмем ки қадри Месси баланд аст ё аз Роналду. аз шумо чунара вақта лайку комментария гузоштан, аз мо бошад наворҳои ҷолиб омода сохтан. ба роҳат чиштед? рафтем. аз девори сахти ПСЖ Донарума шурӯъ мекунем. ба ман дастаи ПСЖ беҳад писанд аст. ҳадафи мо ғолиби дилхоҳ мусобиқа шудан мебошад. ман муқобили бисёр футболбозони бомаҳорат бозӣ кардам, вале бештар аз Роналду ҳарос доштам. ӯ монанди қотилон дар майдон мебошад. чӣ хел хуб аст ки ҳоло бо Месси дар як даста бозӣ мекунам, чунки замоне аз ӯ ҳам метарсидам. Верати чун ҳарвақта орому маккор аст. Роналду ҳамлавари беҳтарин аст, голзани ҳақиқӣ. ӯ ҳам ҷисман ва ҳам рӯҳан пурзур аст. дар корномааш ҳама ҷоизаҳоро қариб аз худ кард. эҳтиромаш мекунам, чунки профессионал дар кори худ мебошад. агар ӯро бо Месси ё Неймар муқоиса кунем, онҳо тамоман фарқ мекунанд. Роналду дар 15 метри охири майдон бештар бозӣ мекунад. Неймар ва Месси бошанд дар марказ бо даста бозӣ мекунанд. вазифаи онҳо ба куллӣ фарқ мекунад. муқоисаи онҳо бемаънӣ аст дӯстон. аҷиб, рафиқи наздики Месси Ди Мария чӣ мегуфта бошад? ӯ аллакай бо Роналду ва Месси якҷо бозӣ кардааст. муносибатам бо Роналду гарму самимӣ мебошад. ӯ ҳамеша дастгирам буд. масалан кӯшиш мекард ки ман аз Реал наравам. инсони хуб ва меҳрубон буд. вақти зиёде аз байн гузашт. шояд ҳоло Роналду ҳасрати дар ПСЖ бозӣ карданро кашида истода бошад. сатҳи бозии ПСЖ олиҷаноб аст. на ҳама вақт ин гуна мешавад. барои ҳамин нобиғаҳо бо беҳтаринҳо бозӣ кардан мехоҳанд. албатта Криштиану дар Париж будан мехоҳад. ӯ ситораи дурахшони футбол мебошад. вале ПСЖ Мессиро интихоб кард. инро хушбахтона номем ҳам мешавад, чунки ба фоидаи кор аст. оё шумо мехоҳед ки Роналду дар ПСЖ ҳунарнамоӣ кунад? чӣ хеле ки расонаҳо мегӯянд ин кор шояд дар ҳамин равзанаи гузаришҳо ба вуқӯъ ояд. пешниҳоди худро дар комментария нависед ва сарпарасти моро фаромӯш накунед. тамоми намуди варзиши оламро бо ягик шавқовар созед. фарқи ширкати мазкур аз дигар идораҳои букмекерӣ дар он аст ки инҷо коэффициентҳои баланд ва бонусҳои хелу назаррас шуморо интизоранд. бо промокоди таҷфуз регистратсия карда дар аввалин пардохт соҳиби $100 бонус шавед. силкаи заруриро дар комментария мегузорем. ба ҳама комёбӣ хоҳонем. акнун бошад ба навор баргашта суханони Неймарро мебинем. ҳамаи шумо муносибати Неймарро бо Месси медонед. биёед бинем ки оиди Роналду ин мардак чӣ фикр дорад. ман ҳам Месси ва ҳам Роналдуро ҳурмат мекунам. ҳардуяшон аз ин сайёра нестанд. ба хубӣ фаҳмидан мумкин. то ҷои худамро мешиносам, ҳардуи онҳо дар сафи пеш қарор доранд. чандин сол ҳам гузашт, вале чизе тағйир наёфт. дар назари ман Месси дар таърих назир надорад. чӣ хеле ки Роналду аст. ба ҳамагон чандин маротиба исбот карданд. рақобат бо Роналду ба ман лаззат мебахшад ва ифтихор мекунам. ба ин гуна бозиҳо ҷиддӣ омода мешавам. Роналду ва Месси идеал барои ман ба ҳисоб мераванд. ҳамеша ягон чизи нав аз онҳо ба худ мегирам. росташро гӯям, ман мехостам ки ӯ ба ПСЖ ояд. бо Мбаппе ва Месси бозӣ мекунам ва боз орзу мекардам ки бо Роналду ҳам дар як даста бозӣ кунам. дар навбат Рамос мебошад ки бо Роналду солҳои дароз дар Реал бозӣ мекард. ҳурмати Роналдуро ба ҷо меорам. бо ӯ вақти зиёде дар Реал гузарондем. гуруснаи ғалабаҳо буданаш маро дар ҳайрат мегузошт. тамоми дастаро бедор мекард ва аз паси худ мебурд. бо чунин бозингар дар пеш чӣ мушкилӣ шуданашро фикр ҳам намекунӣ. ман танҳо кори худамро дар хати ҳимоя мекардаму халос. Роналду бошад корашро дар ҳуҷум мекард. ман хеле ғамгин шудам аз рафтанаш. кӯшиш кардам монеа шавам, вале ин хостаи худи Роналду буд. интихобашро эҳтиром мекунам. ӯ яке аз беҳтаринҳо дар таърихи футбол мебошад. шояд рӯзе боз бо ҳам якҷо бозӣ кунем. Клианро фаромӯш кардан ғайриимкон аст. ӯ мухлиси деринаи Роналду мебошад ва дар бораи ӯ чунин суханонро гуфт. аввал кумири ман Зидан буд, баъдан бошад Роналду шуд. соатҳо ба тамошои бозиаш мегузарондам. ба ақл ҷо намешавад ҷоизаҳои ӯ, мефаҳмед? новобаста аз ин то ҳол рекордҳоро шикаста гаштааст. бозингари беҳамто. Мессиро ба ҷои десерт мондем. бинем кани баъди ба ПСЖ омаданаш чӣ фикрҳо дошта бошад. Манчестер Юнайтед дастаи пурзур аст. Роналду баъди ба хонаи худ баргаштанаш горзаниро дарҳол оғоз кард. ману ӯ гузаштаи зебое доштем. солҳои зиёд рақобат дар Испания кардем. ин ҳолатҳоро ки то абад дар хотираҳо мемонад ба хушҳолӣ ёд мекунам. бисёриҳо фикр мекунанд ки мо душманӣ доштем, вале ин тавр набуд. бале мо рақобат мекардем, вале якдигарро бо чашми душман намедидем. ман танҳо ба ҳадафҳои худам расидаму Роналду бошад ба ҳадафҳои худаш. ман мақсади аз Роналду пеш гузаштанро надоштам. мо танҳо бо худамон мубориза мебурдем. яъне мехостем аз худамон боз беҳтар шавем. мо дӯсти наздик нестем, чунки дер вомехӯрем. танҳо дар баъзе маросимҳо, вале он ҷо ҳам бо хушҳолӣ вақт мегузаронем. мо ба ғайр аз ҳурмату эҳтиром дигар чизе надорем.
ба фикрам мухлисони дилхоҳ бозингару дилхоҳ даста аз бозии зебо ва рекордҳои Роналду бохабаранд. Як савол ба ҳама тамошобинон. Роналду кай дар Манчестер Юнайтед дебют кард ва муқобили кадом даста аввалин голашро дар ҳайати МЮ ба самар расонид? Нафари аввалин шуда ҷавоби дуруст гардониндаро дар видеои навбатӣ эълон мекунем. Хайр.